یک قصه نوبتی بحر شما درباره برادرای گایشنیک بیچاره شب در کدام تشکیله میزنه افغان‌آباد سحر میخزه پست навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дариҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. салому алайкум ҷанобон ва хонумаҳо, як қиссаи навбатӣ баҳри шумо дар бораи биродарои гаишники бечора шав дар кадом ташкилия мезане афғонобод саҳар мехеза пост мерава як одами пахмел сар дар кеса нигоҳ мекунад ҳам боло як ҷип чанд дуди хок кадом омадесай ҷипа ман мекунад нигоҳ мекунад зарулём як бомб документҳоро проверка мекунад мошини бомб документҳо дар номи бомб гуфтае братан мо нафаҳмидем ту бомб ай куҷое ту дихели довуд аст ка гуфтае дута биродар хинав според кардем як ташкал буд мо дар тори сираш ридум мӯи сар биромад ҳамир аммо падарка кардам мошин пошин дар номам кардам гиям хисари ям мехора фурашкишу мегире тори сираш ин ҳама хада кал гуфтае братан ҳами тори сири мо дам як намерини мӯи сири мо бироя майли мага майли гаи фурашкир мегина хисаруш хам и тори сири гаиш ридесай او دوتی جورا ایدوری همه خیلی جنگالچی میرن ایره میبینانی بومش در طور سری گییر ریده سای اوش چی مگه ای براتن نگاه که بومش من چیکار کده سای به نام خدا قسم گفته من باید خونم پدر که مکنه